ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф ғамхорӣ мекунад. Тоҷикистон: суръати интернет суст мешавад. Токаев Кумитаи амнияти миллиро бозсозӣ мекунад. вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Юсуф Имомзода аз интиқоди қаблии Раҳмон дар бораи сифати таълим дар мактабу донишгоҳҳои кишвар пуштибонӣ кард. Дар воқеъ, президенти кишвар дар паёми навбатии худ дар бораи сатҳу сифати таълиму тарбия изҳороти ҷиддӣ баён кард. изҳороти раис ҷумҳур объективӣ ва дуруст аст, гуфт Имомзода рӯзи 3 феврал. Дар ин бора хабаргузории Азия Плюс хабар дод. умедворем ки солҳои наздик мо фаъолияти худро дар ин самт тағйир медиҳем, ваъда дод вазир. ҳамагӣ 4500 муассисаи таълимӣ дошт. ёдрас мекунем ки президент Раҳмон моҳи декабри соли гузашта дар паёмаш ба парлумон аз системаи маориф интиқод карда буд. барои мо рақамҳо муҳим аст, на сифати таълим. мо танҳо бо додани диплому коғазҳо машғулем. майнаи сар бошад холе аст, гуфт Раҳмон он замон. мусоҳиби хабарҳо ки бевосита ба маорифи Тоҷикистон иртибот дорад, ба шарти ифшо нашудани номаш дар бораи вазъ изҳори назар кард. ба касе пӯшида нест ки системаи маорифи Тоҷикистон комилан фасодзада мебошад. ҳолати хеле маъмулист ки донишҷӯи бахши рӯзона ба ҷои иштирок кардан дар дарс дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия дар давоми тамоми соли хониш қарор дорад. пас аз гузаштани 5 сол бо муваффақият соҳиби диплом мешавад. табиист ки ин ҳама бо ризоияти декани факултет ва ректор бо гирифтани ришва сурат мегирад. гузашта аз ин таҷриба ҳам дар вазорати маориф ва ҳам дар байни мардум маълум аст. илова бар ин беш аз 90% имтиҳонҳое ки имрӯз дар Тоҷикистон гирифта мешаванд бе ришва нестанд. аз ин рӯ изҳороти раис ҷумҳур ва вазир популизми холӣ аст, на бештар. барои ба низом даровардани соҳаи маориф дар Тоҷикистон пеш аз ҳама фасодро аз байн бурдан зарур ва ин дар ҳоли амалӣ хоҳад шуд ки фасодро аз боло, яъне аз президент шурӯъ карда тамоми соҳаҳои қудратро фаро гирад, гуфт ӯ. сокинони Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи якбора поин рафтани сифати интернет ва алоқаи мобилӣ дар кишвар навишта, аз мақомот талаб намуданд ки барои ҳалли ин мушкилӣ чора биандешанд. чӣ тавре ки Азия Плюс менависад, дар хадамоти алоқа ин мушкилиро ба бунёди биноҳои баландошёна ва камбудии нерӯи барқ дар кишвар рабт дорад гӯён изҳор доштанд. сифати алоқа ва интернет тавре гуфтам каме бадтар шуд. шикоятҳо зиёданд. онҳо аз тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ меоянд. ба ин омилҳои зиёд таъсир мерасонанд. норасоии нерӯи барқ, норасоии генераторҳои дизелӣ ва гайра, гуфт Илҳом Атоев, муовини раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон рӯзи душанбе дар нишасти матбуотии раёсати худ. қобили зикр аст ки дар рейтинги навшудаи Speed Test Global Index Тоҷикистон аз рӯи суръати интернети мобилӣ дар байни 138 кишвари ҷаҳон дар ҷойи 135-ум қарор дорад. суръати зеркашии интернети мобилӣ дар Тоҷикистон 757 мегабит сония ва боргирӣ 407 мегабит сония нишон дода шудааст. дар поён аз Тоҷикистон дар раддабандӣ аз рӯи суръати интернети мобилӣ Венесуэла, Фаластин ва Афғонистон ҷойгир шудаанд. Тоҷикистон аз рӯи суръати интернети фарохмаҷроии собит, яъне интернети симӣ, дар як моҳ аз зинаи 117 ба 120 поин рафт. суръати миёнаи зеркашии интернети симӣ дар ҷумҳурӣ 16,63 мегабит сония ва зеркашии 14,75 мегабит сония нишон дода шудааст. баҳри пешгирии истифодаи интернет бо мақсадҳои террористӣ ва экстремистӣ ёдрас мекунем ки режими Тоҷикистон чанд сол боз сиёсати ҳадафмандонаи бадтар ва боло бурдани қимати интернети мобилиро пеш мебарад, ки ин ба манзури заиф кардани нуфузи манобеи иттилоотии мустақил ва мухолифин барои пӯшиши матолиби рӯйдодҳои кишвар сурат мегирад. бо супориши раис ҷумҳури Қазоқистон Токаев сохтори Кумитаи амнияти миллӣ аз нав ташкил мешавад. дар ин бора дар сомонаи хадамот хабар дода шудааст. дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат ки 11 январ дар ҷаласаи умумии Маҷлиси намояндагон
و روز 27 январ در جلسه شورای امنیت اعلان شده بود. کمیته امنیت ملی قزاقستان جهتی بازسازی فعالیت این شعبه به کار شروع کرد. گفته شده است در خبر رسمی خدمات. در ریاست اظهار داشتند که آید به بهاگذاری و مناسب گردانی ساختار عهدهداری مقامات کمیته امنیت ملی از جمله خدمات سرحدی و خدمات تعیینات مخصوصی گروه کاری تشکیل می شود. مسئله های تجدید ساختار فعالیت و تحکیم واحدهای مبارزه با تروریسم، جنایت های متشکل فراملی و گردشی غیر قانونی مواد مخدر، اینچنین تامین امنیت اقتصادی علاهیده تاکید کرده شده است. برای پرزور نمودن آمادگی جنگی هیئت شخصی تدبیرها تهیه گردیدند. گفته شده است در خبر. با گفته توکایف کمیته امنیت ملی نتوانست رویدادهای ماه январ را پیشگویی کند که بنابر آن خدمات بازسازی خواهد شد. با وجود این کارشناسان قید میکنند که سبب اصلی کاملا دیگر است. با توکایف تنها لازم است که صفهای کارمندان کمیته امنیت ملی را همه جانبه تازه کند تا شخصانی به او صادق نبوده را از بین برد و به جای آن شخصیت‌های به او صادق را شخصا معرفی کند. تجدید ساختارهای خدمات مخصوص پس از تغییر قدرت در کشورهای آسیای مرکزی یک تجربه معمولی است. به این ترتیب رئیس جمهوری ازبکستان میرزیویف پس از به قدرت آمدن در سال 2018 خدمات امنیت ملی بدنام شده را دوباره بازسازی نمود و حتی نام آن را به خدمات امنیتی دولت تغییر داد. Milliy xavfsizlik butun Surxondaryoni o'ldirgan ikkita o'sha sotqinlar, davlat sotqinlari bu yerda ishlab hamma yerda o'ldirgan.